See you, you see me. Если иммунитет ослаблен, то в сезон простуды легко подхватить вирус. При ослабленном иммунитете может помочь Граприносин. Граприносин для комплексного лечения вирусной инфекции. Граприносин прямо против вирусов. Касби ин духтуриро аз ҳамин хурдсолӣ орзу мекардам, чунки ин сабаби аввалаш ин падари ман мебудам, мебошам. Падарам раҳматӣ 34 сол собиқаи корӣ доранд ва аз ин 17 солашро ҳамчун сардухтури беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд кор карданд онҳо. Ман аз соли 1998 то соли ҳамин 2020 дар беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд ҳамчун духтур фаъолият мебарам. Барои ман намунаи ибрат ин фаъолият, ҳаёт ва фаъолияти падарам буд. Асосан ман дар шахси падар, дар касби падар ояндаи худро аз хурдсолӣ нигоҳ карда дида будам. Аз хурдӣ ҳамин касби табибиро дӯст медоштам ва ҳама вақт, дар вақте ки дар мактаб иншо менавистем ё ки нақли хаттӣ менавистем, ман ҳама вақт мегуфтам, ки ман табиб мешавам. Шукр Худо, ки ҳамин мақсадам расидам, орзум расидам. Тахминан тӯли 30 сол аст, ки ман дар соҳаи тандурустӣ кор мекунам. Аз давроне ки дар коллеҷи тиббӣ донишҷӯ будам, ба ҳайси фарроши шӯъбаи эҳёи беморхонаи вилоятӣ кор мекардам. 20 соли охир бошад, ҳамчун табиби акушер-гинеколог дар беморхонаи ноҳияи рақами 2 хизмат мекунам. 2 соли охир бошад, мудири шӯъбаи таваллуд мебошам. Якҷоя бо баробаре ки дар шӯъбаи таваллуд кор мекунам, вазифаи ташхисгарии ултрасадои беморхонаро низ дар бар, дар ӯҳда дорам. Ман худро хушбахттарин шахс мешуморам, ки касби муқаддаси тибро, муқаддастарин тибро интихоб кардам, чунки табибон дар фаъолияти худ ба беморон шифо мебахшанд. Аз айёми кӯдакӣ ман орзу мекардам, ки ин касби табибиро интихоб кунам. Ман худам аз оилаи духтурон мебошам. Тағоҳои ман, амаки ман духтур буда. Аз хурдиам медидам, ки онҳо чӣ хел бо хилати сафед назди беморон даромада, ба онҳо шифо мебахшиданд ва мана насиб гардид, ки ман ҳам табиб шуда, ба халқи азизи худ хизмат расонида истодам. Касби табибӣ аз айёми хурдсолӣ ба дили ман ҷор шуд, зеро падарам, шодравон падарам, табиб буданд. Он кас мегуфтанд: дар ҷаҳон ду касби беҳтарин ҳаст, ин ҳам бошад касби омӯзгорӣ ва табибӣ мебошад. Ёд дорам, ҳангоме ки хурд будам, падарам аз кор бармегаштанд, вақте ки бемори он кас наҷот меёфт аз марг, он кас сиҳат мешуд, он кас мегуфтанд: шумоён фарзандони хушбахт ҳастед, зеро падаратон ба як оила тавонист хушбахтӣ оварад. Шояд анамин лаҳзаҳо буд, ки ба дили ман анамин касби табибӣ ҷой шуд. Дар шӯъбаи таваллуди беморхонаи рақами 2 фаъолият мебарам ҳамчун табиби амрози занона. 10 сол мешавад, ки дар ҳамин вазифа кор карда истодаам. Коллективи мо ҳамаашон занҳо мебошанд, занҳои бисёрам ҳалим, меҳрубон, нисбати беморон ғамхор мебошанд. 1 феврали соли 2020 аввал беморхонаи мо ва шӯъбаи мо, аввалан шӯъбаи чоруми беморхонаи касалии сироятии шаҳри Хуҷанд ба госпитали провизорӣ гузаронда шуд. Мо беморҳои худро қабул накарда, фақат донишҷӯёно, ки аз Ҷумҳурии Мардуми Чин омаданд, давоми 14 шабонарӯз онҳоро қабул намуда, онҳоро тафтишот гузарондем ба онҳо, ки дар онҳо ҳамин нишонаҳои беморӣ ҳаст оё нест. Ва хушбахтона он вақтҳо Дар ин ягон донишҷӯе ки аз Ҷумҳурии Мардумии Чин омада буданд, дар онҳо нишонҳои аломатҳои ин беморӣ набуд. Аввалин рӯзе ки госпитал ки дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд фаъолият карда шуд ва қабули беморон сар шуд, мо ҳамчун духтури сироятшинос маро ба он ба беморхонаи таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд, ки дар он ҷо госпитал кушода шуда буд, ва ба он ҷо ба ҳамчун духтури сироятшинос маро ба он ҷо раҳо карданд ва ман фаъолиятамро дар ҳамон ҷо давоми 20 рӯз оғоз намудам. Таваллудхонаи рақами 2 ҷамоати Ёва бояд ки шӯъбаи таваллуди сироятии ковид шавад. Хай мо коркунон аз беморхонаи мо ҳам табибон буданд, асосан ба мо омаданд аз таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд, Моҳира Рабиҷонова, Зебинисо, Зебибуча ва бо якчанд духтурон омада ба мо ёри дастгирӣ карданд. Якумин ҷарроҳие ки зани ҳомиладор, преэклампсияи вазнин, дар анамнезаш буриши қайсар буд ва ҳамрав бемории шадиди шушҳо буд. Ҳамин ҷарроҳии буриши қайсар ҳам бо ёрии духтурони таваллудхонаи шаҳрӣ гузаронида шуд. Таҷрибаҳо нишон доданд, ки ин вирус асосан ба шахсоне ки бемориҳои қанд доранд, бемориҳои гиперлипидемия мегӯянд, фарбегӣ доранд, бемориҳои қалб ва бемории роҳи нафас доранд, бисёртар ҳамин шахсон ба марг гирифтор шуданд. Ин беморӣ дар ҷавонон нисбатан сабуктар гузашт. Бисёртар дар ҷавонон ба намуди илтиҳоби бронхҳо гузашт. Албатта, вақте ки ин пандемия дар эълон карда шуд, мо дар фаъолият будем дар маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои хунгарди вилояти Суғд фаъолият мебурдам. Ин ҳам бошад охирҳои моҳи апрел буд ва ман ба назди сардухтуромон даромада худро бо хоҳиши худ номнавис намуда ба таваллудхонаи шаҳрии шаҳри Хуҷанд ба фаъолият шурӯъ намудам. Дар ёд дорам, рӯзи душанбе буд, сари ҳафта. Вақте ки мо ба кор омадем, ба мо гуфтанд, ки аз ҳамин рӯз сар карда шумо бояд ки кор кунед, яъне ки бо беморони сироят ёфта шуда, бо занҳои ҳомиладор. Ба мо ки табибони амрози занона мебошем, ба мо танҳо занҳои ҳомиладор, занҳои зоянда муроҷиат мекарданд. Мо якҷоя сарҷамъ шуда, ҳам табибон, ҳам омодоягон кор мекардем. Хай ҳамун шабу рӯзҳо ҳаяҷон мегирифт, метарсидем, ҷош метарсидем, ва лекин то тавонистем ба халқамо хизмат кунем. Дар ҳар як шӯъба 5 нафари фаъолият кор мебурдем давоми 6 соат. Кори, масалан, реҷаи кори ман аз соати 6 саҳар сар мешуд. 6 саҳар ман ҳамчун духтур медаромадам. Бо ҳамроҳи ман 2 ҳамширии шафқат ва 2 корманди хурди тиб медаромаданд. Дар сари фаъолият мо баъди 12 соати дамгирӣ бо 6 соат медаромадем. 12 шаба медаромадем. Сари ҳеҷ кас менабиёд, аммо агар бо мо гӯем ки раҳо рафта хизмат кун, бо минтақаи сурх бидаро гӯем, мо тайёр. Хафа мо кам шудагӣ, мо дидем, уже кор кардем, таҷриба мо ҳай, мо ҳама вақт тайёр ки куҷо ки нагӯем, мо рафта хизмат кардан ба тайёр. Ман дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд асосан бо масъалаҳои ташкилӣ ҳам хоҷагӣ, ташкилӣ табобати беморон машғул будам. Дар як рӯз як маротиба дохили беморхона шуда, ҳама ваҳойро гардиш намуда, он чие ки камбудиҳое ки дар ин беморхона ба вуқӯъ меомаданд, ҳамашро ҳаракат мекардем ислоҳ намоем. Албатта, ҳама хурсандиовараш он буд, ки барои мо вақте ки мо ба беморон хизмати худро расонида, Вайҳо аз ин беморӣ шифо меёфтанду ба назди хешовандонашон, ба назди наздиконашон, ба хонашон мерафтанд. Аз ҳама хушбахттарин дақиқаҳою вақтҳо барои мо ҳамин буд. Вақте ки мо вориди анамун ворид мешудем, ба назди касал ворид мешудем, мо ворид мешудем, 6 соат дар назди бемор будем. 6 соат, ҳар 6 соат табибон, номудоён бояд ки иваз шаванд. Ва дар давоми 6 соат дар ҳамун либосҳои махсуси муҳофизатӣ, ки мо ба тан доштем, дар ҳамун шабу рӯзҳо душвор буд, чунки ҳаво гарм буд, бо ҳамун либосҳо кор кунӣ душвор буд. Локин то ҳадди имкон тонистем хизмат кунем. Ҳангоми ворид шудан ба беморхона дар бисёри беморҳо аломатҳои норасоии нафасгирӣ, аломатҳои бемории зуком, баландшавии ҳарорат, сулфа, дарди сар, бемадорӣ, ҳис накардани бӯю, ҳис накардани ҳамихел аломатҳо пайдо шуданд ва бисёри беморон дар ҳарсу дар вазъияти тарс ҳам вуҷуд доштанд. Мо ҳангоми бо ин беморро ҳангоми фаъолият бурдан ба ин беморро ҳам муолиҷаи хосеро кардем ва муолиҷаи психологиям низ гузарондем ба бисёри онҳо. Ман дар ёд дорам, як бемор аз Истаравшан омада будам, ҳар госпитал ба даромадагӣ бешонҳай рентгенографии грудной клетки қафаси сина гузаронда шудагӣ. Ҳангоме ки шӯъбаи қабул ба омадам, ман шӯъбаи қабул ба қабул карда истода будам. Ҳамин даромадан ва бишинонда гемодинамикашонро мегирим, пулсоксиметр кардим, нафасу кислороду ва ошонро мебинем. Ҳамин ҳангоми чен кардан ҳамин суханравон ғалтида бурафтанд. Мо фавран шӯъбаи эҳёи ҷиҳазида ба шӯъбаи эҳё баровардем. Хайрият ки ва одам ҳисоби дигар беморишон будааст ва ё ин бемории дида ҳангоми баъди рентген гузарондан чунонда илтиҳоби шуъатайгор ҷудо худашонро сахт гирифта, ҳисоби ҳамин вазъияташон ҷудо вазмин шуда, худашонро ҷудо бисёр вай кардиянд. Беморӣ ҳамроҳи қандашон будааст, қандашон фуромада бурафта паст шудагӣ будааст. Бачаҳо шӯъбаи эҳё фавран ҳамеша барвақт бохабар шуда, ёрии аввалин дараҷа расондан, бо беҳтарӣ шудан он шахсро ҷавоб додем. Аввал мо худро ҳамчун духтур, ҳамчун инсон аз ин беморӣ худро барканор кардан мо даркор буд. Аз ҳисоби 1000 мо дар чисти зона мегуфтанд, чисти зона бошимам дар ин госпитал ҳангоми чисти зона буромаданам бо бисёр нафар вохӯрда наздик шишта маслиҳат кардан мумкин не. Ман аз он хурсанд, ки ман ҳамин рӯзҳои сахтба халқу ватанамба хизмат карда тонистам. Се мегӯям, одам акун рӯзҳои нағз буд, ки мо ягон чиз муҳтоҷ набудем. Меомдем, кормо мекардем, хурсандона мебарафтем. Дар таваллудхонаи шаҳрии шаҳри Хуҷанд як коллективи кормандони тиббӣ калон сарҷамъ шуда буданд ва иттифоқхона меҳнат карданд. Ин мутахассисон, ин кормандони тиб, ҳам табибон, ҳам ҳамширагони шафқат, ҳам оростакорон, ҳамашон аз якчанд муассисаҳои тиббии вилоятамон сарҷамъ карда шуда буданд. Ин ҳам бошад кормандони тибби таваллудхонаи шаҳрии шаҳри Хуҷанд, маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии рагҳои хунгарди вилояти Суғд, беморхонаи клиникавии бачагонии шаҳри Хуҷанд, беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд, беморхонаи маркази саратоншиносии вилояти Суғд, инчунин мутахассисон аз маркази мубориза бо бемории сил ва вилояти Суғд ва беморхонаи минтақавии ғӯлакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов ва дигар кормандони тиб. Ин тахминан зиёда аз 140 нафар кормандони тиб дар ин шабу рӯзҳо фаъолият бурданд. Ва ҳамашон мақсадашон як буд, як чиро пеши худ вазифа мегузоштанд, ки ба халқи ҷумҳуриямон, вилоятамон хизмати худро расонанд ва шахсоне ки ба он беморхона муроҷиат мекарданд, сиҳат шуда ба назди наздиконашон саломатишонро барқарор карда раванд. Ба фикрам, он қасаме ки мо дода будем вақте ки касби табибиро интихоб кардем, он қасаме ки дода будем ва он ҳиссаи ватандӯстӣ моро водор кард, ки ба халқ хизмат кунем. Дар ҳамон шабу рӯзҳо ҳамроҳи мо 2 нафар аз беморхонаи рақами 2 ва 3 нафар аз беморхонаи шаҳрӣ, аз таваллудхонаи шаҳрӣ кор мекарданд. Мо ҳамаи табибон сарҷамъ шудем ва соатҳое ки буд, онро тақсим кардем, бо як сарҷамъ шуда корро давом додем. Он лаҳзаҳое буд, мегиристем, механдидем, ҳамаи он паси сар шуд. Локин анамин чиз буд, ки якдигарфаҳмӣ, сарҷамъӣ моро, сарҷамъӣ, якдигарфаҳмӣ, сарҷамъӣ буд, ки анамин беморони мо, шояд ҳамин чизҳо буд, ки беморони мо шифо ёфта рафтанд аз беморхона. Если иммунитет ослаблен, то в сезон простуды легко подхватить вирус. При ослабленном иммунитете может помочь Граприносин. Граприносин для комплексного лечения вирусной инфекции. Граприносин прямо против вирусов. Оила, асосан оилаи одам одамро дастгирӣ мекунанд. Асосан дуои модар. Ширинтар аз фарзанд барои модар ҳеҷ нест дар ин дунё. Ҳамин фақат дуо мекардам, телефон карда худата эҳтиёт кун мегуфтанд. Мо фаҳмонда тонистем, ки модар ин вазифаи қарзи мо. Агар мо кор накунем, фаъолият набарем, дига кор мекардаги одам нест. Ин касбро мо аз хурдӣ дӯст доштем, аз хурдӣ ҳамин касбро барои худ пеша гирифтагӣ. Ин вақт буд кор кардан дар кор. Ҳамин модар ҳар фаҳмидан, ҳар дафъа дуо мекарданд, дуои модар кардӣ, дастгирии ҳамин оила кардӣ, ҳамсар, фарзандон, ёру дӯстон. Ҳамин рӯзҳои аввалин, ки мо дар ҳамун таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд дар госпитал фаъолият мебурдем, ман кӯмаки мардуми халқи Хуҷандро дидим. Ҳамчунин мақомоти иҷроии вилояти Суғд, мақомоти шаҳри Хуҷанд, ҳокимияти шаҳри Хуҷанд, ки мо ҳамчун сироятшинос ҳарчанд дар беморхонаи сирояти шаҳри Хуҷанд аввал фаъолият набуда, дар беморхонаи таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд фаъолият бурдим, ба ҳар як коргаре ки дар беморхонаи сирояти шаҳри Хуҷанд кор мекарданд, номнавис карда ҳамин кӯмаки аввалин дараҷа дароз карданд. Ҳамин муҳтарам раиси вилоят, раиси шаҳри Хуҷанд дубора, себора рафта ҳамин дода ма хона омада парофтиянд. Асосан ба ман телефон мекарданд хоҳарам ва ё мана дастгирии рӯҳи равонӣ мекарданд ва ду фарзандам, ки онҳо донишҷӯёни донишгоҳҳои Россия мебошанд, як рӯз ба 3 маротиба, 4 маротиба занг зада истода аҳволпурсӣ мекарданд. Дар вақти фаъолиятамон дар таваллудхонаи шаҳрӣ мо бисёр ҳам дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд, дастгирии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз он ҷумла Раёсати тандурустиро мо бисёр ҳам ҳис мекардем. Ин мақомотҳо моро ҳам аз ҷиҳати таъминот бо доруворӣ, ҳам таъминот бо либосҳои муҳофизаткунанда, корҷомаҳои муҳофизатӣ, маводҳои безараргардонанда ба монанди антисептикҳо, маҳлулҳои хлор ва дигар маводҳои гигиении шахсӣ бисёр ҳам хуб дастгирӣ мекарданд. Вақти фаъолияти мо ягон маротиба танқисӣ аз ҷиҳати норасогии корҷомаҳои муҳофизатӣ накашидем. Дар вақташ бо миқдори зарурӣ ба мо ҳама намуд маводҳо, инчунин маводҳои хӯрока дастрас карда мешуд. Ҳамаи ин дастгириҳои ҳукумати вилояту шаҳри Хуҷанду Раёсати тандурустӣ ба мо як ваи иловагӣ медод, ки мо дучандона хизмат намоем ба халқи азизамон. Дар анами лаҳзаҳои вазнин оилаи ман, яъне ки шавҳарам, хусуру хушдоманам маро дастгирӣ мекарданд. Вақте ки ман ҳамон рӯз рафтам аз кор ва гуфтам, ки маро имрӯз ба беморхона, ман бояд ки дар давоми 14 рӯз ба беморхона кор кунам бо анамин беморони сироятёфта, шавҳарам, хусуру хушдоманам гуфтам: равед, хизмат кунед ба халқу ватан. Дар ҳамин асосан оилаам дастгирӣ мекарданд ва хоҳарону додаронам, ки аз ман дур буданд, дар шаҳри Россия ки ҳастанд, онҳо ҳам ҳар дам занг мезаданд, мепурсиданд, аз аҳволи ман пурсида меистоданд. Анамин шахсони наздик буданд, ки маро дастгирӣ карданд ва ман рӯҳбаланд шудам ва кор кардам. Шояд анамин чиз буд. Ин аз ҳама хушбахтии бузурги духтур табиб ҳамин ки вақте ки бемораш сиҳат шуда аз беморхона меравад. Албатта, ин ба қавли русо непередаваемое ощущение мегӯяд, ина одам бояд ҳис карда тонад. Вақте ки беморон баромада мерафтанд, мо иқтибос нависта додим дасташон, медодим, бо тавзияномаҳо додим, ки давоми 14 шабонарӯз бо изолятсия истоднашон дар кор ҳамроҳ вақти оилашон истоднашон мумкин. Ҳамаам рекомендатсияе ки Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон дода буданд, ба онҳо расондем ва бисёри онҳо миннатдории худро баён карда мегуфтанд, ки раҳмат, ташаккури бисёр, вале як бор ҳамин шумоҳое беним афсутона дидагишон не, ягон бисёршон фақат овоз мешинохтанд. Медаромдем, салом алейк мекардим, сари фаъолиятанда дар 12 соат ба як бор али шуда меистод одам, ҳамин аз сухан мешинохтанд, халос. Чунки форма ани ҳама яхел, ани ҳамширӣ, шавҳар, корманди хурди тиб, табибон ҳама яккарата вай мекардагӣ, мепӯшидагӣ ва мо яхела буд, ҳамин овозо мо мешинохтанд. Касби табибӣ ҳамихе касб, ки на танҳо табиб шудан дар кор, якум инсони комил шудан дар кор, инсони раҳмдил шудан дар кор, инсоне ки ҳама вақт бо ҳамин шахсе ки ба шумо муроҷиат мекунад, хо вай келинчики ёш бошад, хо ин ки калонсол, хо имансол бошад, ва бо боварӣ ба мо муроҷиат мекунад. Ҳатто ҳамихе ҳолатҳо мешавад, ки ва ҳамихе сирошона мо мегӯем, ки ба ғайр аз ману ҳамун зану худо дига ҳеҷ кас вай намедонад. Халқ духтурба бовар мекунад. Акун ҳамихел баъзе гапҳо мешавад, одам ҳар хел ваҳое мешунавад, ки духтур ин хел будааст, духтур он ту кадааст. Ягонта духтур дунё намехоҳад, ки патсиенти вай ягон оризанок вай таваллуд кунад. Ё вақте ки ҷарроҳ, хирург беморе ҷарроҳ мекунад, ҷарроҳ намехоҳад, ки касали вай ба бемории фасоднок шавад. Ё ин ки травматолог намехоҳад, ки вақте ки устухонро банду пас мекунад, ҳамон нодуруст инкишоф ёбад. Вақте ки ҷарроҳӣ хуб анҷом меёбад, валодат хуб анҷом меёбад, ё ин ки дигар намуди амалиётҳои тиб хуб анҷом меёбад, духтуроям қабат қабат гӯш мегиранд, хурсанд мешаванд. Чунки духтурам инсон, духтурам дилаш ҳай, виҷдонаш ҳай. Вақте ки ягон ориза мешавад, ё бо модар, ё бо кӯдак, ё ҷарроҳ оператсия мекунаду ягон осложнениеҳо мешавад, духтурам шабу рӯз баробари ҳамон хешовандони касал зиқ мешавад. Ҳамаи ҳамина ӯ мекунад, фикр мекунад, куҷо хатогӣ кардам, куҷо вай ноториқӣ кор кардам, чӯ ҳамина ин роҳашки накардам, ин роҳашки кардам гуфта, ҳамаи ҳамина фикр мекунад. Ҳамон ба ман халқ якта халқба ваям ҳамин ки духтурона ҳеҷ вақт пешакӣ донам надонам дар ҳаққи духтуро гапҳои ҳархеле гуфтан мумкин нест, чунки дунёда духтуре нест, ки вай барои патсиент, барои бемораш, патсиенташ насӯзад. Дар тӯли тахмин 20 рӯзи ҳамин фаъолиятамон, фаъолият ҳамин ҳама рӯзҳои, соатҳои, дақиқаҳои беҳтарин буд, ки ҳамин бемор ҳолаташ беҳтар мешуд, аз як ҳолати ногувор мебаромад, сиҳат меёфт. Вақте ки мо он беморро ҷавоб медодем, тавсияҳо медодем, ана ҳамин буд ҳама рӯзҳои беҳтарин барои духтурону кормандони тиб. Барои шахсан ман, барои ҳамчун табиб, наҷот додани як шахс ин ягон чӣ ки баровар карда намешавад. Аз ҳама барои табиб, барои духтур, барои шахсан ман ин тӯҳфаи беҳтарин вақте ки як бемори ман аз дами марг, аз як бемории вай вабо як наҷот меёбаду ба назди наздиконаш, ба хонааш меравад. Ина ягон вай кади гуфта намешавад. Ҳамин хел барои мо ин муқаддас аст. Ба фикри ман лаҳзаҳои беҳтарин он лаҳзаест, ки он табибест, ки дар сари бемори вазнин, дар сари бемори вазнин кору фаъолият мекунад ва бемораш наҷот меёбад. Анамун табибон, яъне ки эҳёгарон, табибони беҳтарин мебошанд ба фикри ман. Лекин касби мо ҳам душвор, ба ҳар як оила хурсандӣ овардан, хушбахтӣ овардан вазифаи мо аст. Вақте ки ба таваллудхона ҳар як шахс ворид мегардад, аз он ҷо хушбахт ва хурсанд меравад, чунки дар ба дунё як кӯдаки нав, тифли нав ба дунё меорем. Ин ҳам бошад, ба фикрам, аз ин хушбахтитарин лаҳзаҳо нест дар зиндагӣ. Ман ин касбро ҳангоми пеша намудам, ҳозир фаъолият бурда истодаам, аҳли оилаи ман дида истодаанд ва хурсандона фарзанди ман, духтари хурдиам Оишахон, дар пеши худ нақша дорад, ки касби духтуриро пеша гирад. Ҳамчунин ман боварӣ дорам, ки невараҳомам ҳамин духтурӣ, касби духтурӣ пеша мегирад. Боварӣ дорам. Намедонам чун, ки боварӣ дорам. Ва яке аз девораҳои калоними ман номи падари худро мондагӣ, раҳмати номи падарам мондаам, ки он кас, ман такрор мекунам, зиёда аз 17 сол сардухтури беморхонаи касалиҳои сироятии шаҳри Хуҷанд буданд ва мехоҳам, ки номбардори бобои бузургаш бошад. Ҳамкасбони азиз, устодони муҳтарам, ҳамаи шумоёнро бо рӯзи коркунони тиб табрик намуда, ба ҳамаи шумоён хотири ҷамъ, тани сиҳат, умри дароз орзумандам ва мехоҳам, ки ҳамеша сиҳат саломат бошед, ҳамеша хушбахт бошед ва ба ҳамаи орзуҳои ширини динию дунявитон барасед. Алалхусус ба устодам Норматова Гулнора апа, Шукурова Башора Ҷӯраевна, Шарипова Зебо Абдураҳимовна, Баротов Иномҷон Шарипович, Абдуманон Шукурович, ба момодоиҳо, ки ҳамрӯи онҳо кор мекунем, Бобоҷонова Шафоат, Ҳомиҷонова Саодат, Аҳмедҷонова Мавлуда, Шукурова Маҳфуза, ба тамоми коркунони тибби ҷумҳурӣ ман табрикоти худро мерасонам. Дар рӯзи кормандони тиб ман ҳамаи ҳамкасбонамро якмаш табрик менамоям. Ҳамчун духтур ба онҳо сиҳату саломатӣ таманно дорам. Дар фаъолияти меҳнатиашон барори кор, бурдбориҳо, он чие ки дар дили ҳар як шахс ният доранд, илоҳи ҷомеи амал пӯшад, дар оилаашон хушбахтӣ, тани сиҳат. Тан сиҳатӣ ва ҳамин некиҳои дунёро таманно дорам. Бигзор тани онҳо ҳеҷ гоҳ дардро набинад ва ҳамеша дар хизмати халқ бошанд. Если иммунитет ослаблен, то в сезон простуды легко подхватить вирус. При ослабленном иммунитете может помочь Граприносин. Граприносин для комплексного лечения вирусной инфекции. Граприносин прямо против вирусов.